Best Rap Stars Records. Тзан мезани мада неки телм хомӯшай мазанга зану мегум дил мегада пеши шушай бемақим бидай зиндаги ки гум кади хандата шавозан назадум бадум асаби наки ангата матан додум матан метам и ҳаёти тахта дигар раҳи файзобод не мебиним раҳи бахта хиёл кади барафтанат мешикана қоматам аз задагиим бадика маам мусинатам бадик да дигаро қадр дора да пеши мане хита да зиндагим ҷо кади да дили реши мане ту партофти ту рафти сухтум дард кашидам да 5 соли нападанат азоби саг кашидам мара кишти гур накади рафти ғамта дур накади қасам бихи ба хоҳиши хиди туй накади ту гуфти ки машбурам очат гуфт хости хичай ҳами савол ма ҷавоб де чӣ ба хости ай ма дур шай накади фикри хотираҳои рамаву ту доштаи мактаби 52 килди мактаб да мегаштем ай дардои якдигармон мо хабардор будем 2014 баъди дарсу навбадор будем ҳардумон тоқат да сифтон пеши парта бу пуштара натарс намия ҳечка охраник мондам ҳайдара я бор нигоҳ ки иса нигоҳ ки ноз када сеҷамиде баробари лове навистам доскада камтар агар қиссаи мактаби мо кадум нақл учен бевафо набуди учен ту дошти ақл замоне ки дардота замоне ки ғамота то қамада мегуфти мебровардум аламота учен ту ошиқм буди надошти ғайри ма хиёл мекадум як умр ту мести да бари ма ба гузашти вақт дига кади фикра ақидата ёд гирифти тез ёбри нав ёфтани кидата ё ки номри тер додан ҳар як пацани дида да бади корчаташ ба мошин нагорни ду бурданта дил мега бугуамаша то ки буфама ҳама кошки иҷозат медодам қонуна мебаста ҳама ки ма модари тира бада ката бади гаша бади хела хаб кади басе аки зиндаша бигӣ апаи ура бикаш да сари бас намекунум то тира ай зиндаги накунум сера дилима дард мекад медидум ҳар гоҳе ту нести мӯи сарта сафед кадай дидум гуфтум у нести медидума ки ту сухтасти гуфти хушбахтум мекуна хушбахтира надидасти ту мерези ашкота дида ҳаёти фашта дига наметони рост када